Қарори раиси шаҳри Панҷакент оид ба тайёр намудан ва гузаронидани машқи фармондеҳи сидоди мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Панҷакент. мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати иҷрои қарори раиси вилояти суғд аз 30 декабри соли 2020 таҳти рақами 393 дар бораи тасдиқ намудани нақшачорибиниҳои асосии вилояти суғд оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ, эътино ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда барои соли 2021 бо мақсади саривақт ва хушсифат тайёр намудан ва гузаронидани машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ қарор мекунам. Санаи 29-30 апрели соли 2021 дар шаҳри Панҷакент машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда қувва ва воситаҳои зернизоми ҳудудии низоми ягонаи шаҳр ҳангоми боридани боронҳои пайдарпай ва омадани сел гузаронида шавад. ба машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти суғд дар шаҳри Панҷакент, комиссияҳои дахлдор оид ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, хадамотҳои мудофиаи гражданӣ ва ҳайати роҳбарикунанда, қувва ва воситаҳои зернизоми ҳудудии низоми ягонаи шаҳри Панҷакент ҷалб карда шаванд. дар рафти гузаронидани машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ қоидаҳои техникаи бехатарӣ риоя карда шавад. роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент Искандар Ҳамидов ва сармуҳаррири рӯзномаи Зарафшон Луқмон Қурбон рафти машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданиро инъикос намоянд. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сафарзода гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода.